додгоҳе дар шаҳри Москав панҷзодаи Қавқози Шимолиро дар куштори яке аз раҳбарони мухолифини Русия Борис Немцов муттаҳам карда, онҳоро ба ҳабси пешакӣ гирифт. ҳамаи онҳо дар рӯзҳои 5 то 8 март дар қаламрави Ингушистону Чеченистон боздошт шуданд. Заур Дадаев, яке аз боздоштшудаҳо, гӯё эътироф кардааст, ки Немцовро куштааст. айни замон раҳбари ҷумҳурии Чеченистон Рамазон Қодиров аз Заур Дадаев, собиқ низомии батальони Север, ки зери назари Қодиров соли 2006 ташкил шудааст, ситоиш карда ӯро як қаҳрамони миллии Русия сифат дод. дар шабакаи иҷтимоии Инстаграм Қодиров шаби гузашта навишт, ки Дадаев ба ҳангоми эътирофи ин куштор гуфтааст, ки аз баъзе изҳороти таҳқиромези Немцов дар ҳаққи дини ислом норозӣ буд. зимнан тафтиш мегӯяд, ки яке аз ангезаҳои куштори Немцов метавонад ҳамин мавзӯъ бошад. вале дар Русия ва берун аз он бисёриҳо ин фарзияи тафтишотро бо шубҳа қабул карданд. ҳамсӯҳбати мо Андрей Шари, сардабери барномаҳои бахши русии радиои Озодӣ аст. Андрей, салом. Бигӯед, чаро ҳоло бисёриҳо ба истилоҳ изи чеченӣ доштани куштори Борис Немцовро бо шубҳа қабул мекунанд? О том, что чеченский след будет основным, никто и не сомневался с самого начала. Следственный комитет сразу же после убийства Бориса Немцова ба ин ки дар ин куштор гӯё изи чеченӣ фарзияи асосӣ мешавад, касе шубҳа надошт. Кумитаи тафтишот баъди куштори Борис Немцов гуфт, ки масъалаи тунгароии исломӣ яке аз фарзияҳо буда метавонад. Чеченҳо гунаҳгорони маъмулии ин гуна қатлҳо дар Русия эълон мешаванд. вале бо ин ки Немцов куштори хабарнигорони маҷаллаи фаронсавии Шарли Эбдоро маҳкум кардааст, ӯ ба унвони як мухолифи либералии Русия ҳеҷ гоҳ дар ҳаққи дину мазҳаб ва ислом изҳороти тунде ба забон наоварда буд. фарзияи изи чечениро дар ин қазия изҳороти президенти Чеченистон Рамазон Қодиров боз ҳам мустаҳкамтар кард. ӯ гуфт, ки шахсан муттаҳами аслии куштор Заур Дадаевро мешиносад. зимнан ба ҳайати батальон афроде шомил шуданд, ки дар ҷанги якуми Чечен зидди ҳукумати федералии Русия ҷангидаанд ва баъди гузаштанашон ба тарафи нирӯҳои федералӣ ва авф шудан ба ин батальон шомил шуданд. дар садри ин батальон шахсе бо номи Делимханов қарор дорад, ки бародараш депутати Думаи давлатист. Делимхановро раҳбари гурӯҳҳои нимаҷиноии Москав меноманд. таҳлилгарон ҳоло мегӯянд, ки фарзияи вуҷуди изи чеченӣ ҳама гуна фарзияҳои дигареро, ки куштори Немцовро бо Владимир Путин мепайвандад, заиф мекунад. Или критиковали убийц этих французских журналистов. ба фикратон то куҷо куштори Немцов метавонад фаъолиятҳои нирӯҳои мухолифинро дар Русия ба ҳам занад? Я думаю, как, собственно говоря, агар дигар кунад ҳам танҳо бад мешавад. албатта раҳбарони мухолифин дар сари қабр ваъда доданд, ки муттаҳид мешаванд, вале ин гуна изҳорот дар гузашта ҳам дар сари қабри Галина Старовойтова ҳам садо дода буд. раҳбарони мухолифин чандон муттаҳид нестанд ва дар шароити феълии сиёсӣ наметавонанд ба ҳам оянд. дар Русия матбуот озод нест, рақобати озоди сиёсӣ вуҷуд надорад. аз ин ро фаъолияти мухолифин ҳам хеле сахт аст. мухолифин агар бо Кремл маслиҳат накарда бошанд, корашон маҳдуд мешавад. Борис Немцов яке аз се раҳбари хеле нирӯманди мухолифин буд, ки ба иловаи ҷавонияш хеле ботаҷриба буд ва собиқаи кор дар ҳукуматро дошт. аз ин ро куштори ӯ дар фаъолиятҳои мухолифин таъсири манфӣ мегузорад. куштори Немцов то куҷо дар имиҷи сиёсии президент Владимир Путин дар дарозмуддат метавонад таъсиргузор бошад? Да, понимаете как. С одной стороны, Путин заявляет, что аз сӯи Путин мегӯяд, ки ин гуна кушторҳо шармандагӣ аст ва қотил бояд пайдо ва муҷозот шавад. вале вақте ӯ имрӯз ба Рамазон Қодиров барои раҳбарии хубаш дар Чеченистон ордени шараф супурд, нишон дод, ки Дадаевро бо вуҷуди содир кардани ҷинояташ душмани Русия намешиносад. бояд гуфт, ки дар ғарб обрӯи Путин бо куштори Немцов аз будааш бадтар намешавад, чунки бе ҳамин куштор ҳам хеле беобрӯ шудааст. баъзеҳо мегӯянд, дар ояндаи дур ин ҳодиса таъсири ҷиддие нахоҳад дошт, магар ин ки тафтишот чӣ натиҷа хоҳад дод. агар ҳам куштори Немцов кори дасти ҳамин гурӯҳ бошад, тафтишот бояд бо далелҳои қотеъ исбот кунад, ки ҳақ аст ва на танҳо иҷрокунандагон, балки супоришдиҳандагони ин қатли сиёсиро ҳам ошкор кунад. Борис Немцов. Или речь идет о том, что его убийство какими-то методами, как считает Рамзан Кадыров, может быть оправдано. ташаккур. Андрей Шари, сардабери барномаҳои бахши русии радиои Озодӣ, ба саволҳои мо посух дод.